имрӯз дар бораи маводҳое гап мезанем, ки барои пешгирӣ аз ҳосилшавии санги дандон истифода бурда мешаванд. Санги дандон ин миқдори зиёди микробҳои мурдае мебошад, ки оҳиста оҳиста дар дандонҳои инсон ҷамъ мешаванд. ҳозир якчанд сабаби ҳосилшавии сангҳои дандонро мегӯям. Сабаби якуме, ки ба ҳосилшавии сангҳои дандон меорад, ин нашустани дандонҳо ба таври системавӣ мебошад, яъне ки риоя накардани гигиенаи коки даҳон. дуюм сабабе, ки ба ҳосилшавии сангҳои дандон меорад, ин вайроншавии мубодилаи моддаҳо мебошад. сеюм сабабе, ки ба ҳосилшавии сангҳои дандон меорад, истифодабарии зубнои пастаҳои пастсифат ё кишоткаҳои пастсифат мебошад. сабаби дигаре, ки ба ҳосилшавии сангҳои дандон меорад, истифодабарии миқдори зиёди шакар мебошад ва дигар маҳсулотҳои ширин мебошад. ва сабаби дигаре, ки ба ҳосилшавии санги дандонҳо меорад, ин зиёдшавии биоплёнкаҳо дар коки даҳон мебошад. биоплёнка ин як намуди хоначае мебошад, ки асосан аз калтсий иборат аст ва дар болои эмайли дандон ҷойгир мешавад ва ин шароити фароҳам барои микробҳо мешавад ва ин микробҳоро аз таъсири антибиотикҳо, аз таъсири иммунитети бадан муҳофизат мекунад. вақте ки биоплёнка яъне ки дар коки даҳон зиёд мешавад, аз коки даҳон бӯи бад мебарояд. ҳозир ба шумо якчанд маводҳоеро мефаҳмонам, ки барои камкунии ҳосилшавии сангҳои дандон ва пешгирӣ аз зиёдшавии биоплёнка истифода бурда мешавад. пеш аз оне ки ин маводҳоро мо ба шумо фаҳмонам, ҳатман тугмачаи лайкро зер намоед ва дар канали мо обуна шавед. маводи якуме, ки барои пешгирӣ аз зиёдшавии биоплёнкаҳои коки даҳон истифода бурда мешавад, ин маводи ксилат мебошад. ксилат ин яъне ки сахарни спирт мегӯянд, ки аз растаниҳо ба даст оварда мешавад. ксилатҳо асосан дар таркиби живачкаҳо мавҷуд мебошад. ба ҳамин хотир живачкаҳоро истифода баред, ки дар таркибашон ксилат дошта бошанд. вақте ки живачкаҳои ксилатдорро шумо истифода мебаред, биоплёнкаҳоро ки дар коки даҳон кам мекунанд ва микробҳо дар натиҷаи ин яъне ки инкишофашон кам мешавад ва ҳосилшавии сангҳои дандон дар шумо кам мешавад. растаниҳои табиӣ, ки барои пешгирӣ аз сангҳои дандон истифода бурда мешаванд, инҳо ба монанди гвоздика, чеснок, куркума ва корица мебошад. дар бораи дигар таъсирҳои чеснок ва куркума дар видеое, ки дар боло мебарояд, ҳатман тамошо кунед. ҳозир дар бораи маводҳое гап мезанем, ки барои пешгирӣ аз ҳосилшавии сангҳои дандон истифода бурда мешавад. якум мавод ин сода ё ки бикарбонати натрий мегӯянд. дуюм мавод ин перокислводород ё ки перекис мегӯем, яъне ки намуди 3%. ва сеюм об мебошад. чӣ хел ин моддаро мо бояд тайёр кунем? барои тайёр намудани ин модда мо бояд, ки аз як қошуқча содаро гирифта ба 100 мл об ҳамроҳ мекунем ва баъд он ба он аз як қошуқчаи дигар перокислводороди 3%-ро омехта мекунем ва онҳоро мекобем. баъд аз ин ки дандонҳоро бо яъне ки зубнои паста шустем, ҳатман бо ин мавод ҳам баъд аз шустани дандонҳоро мешӯем. бикарбонат натрий яъне ки pH-и коки даҳонро дар сатҳи лозима барқарор мекунад ва перокислводород бошад таъсири зидди бактериявӣ ва зидди занбурӯғӣ дорад. аз ҳамин хотир ин маводҳо дар якҷоягӣ барои пешгирӣ аз ҳосилшавии санги дандонҳои шумо хеле муфид мебошанд. ба ҳамин мавзӯи мо ба охир мерасад. тугмачаи лайкро зер кунед. хуб, дар поёни видео фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. кадом мавзӯе ки ба шумо лозим аст,
ҳатман дар видео нависед, мо видеоро ҳатман ба шумо пешниҳод менамоем.